салом бародаро, ба шумо 4 мошини фурӯширо эълон мекунем. Якум мошини фурӯшии мо Toyota Corolla соли 2008, объем мотор 1.6, бензин, кузов седан, коробка автомат. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 72000 сомони тоҷикӣ. Ба рубли русӣ гардонем 460 рубли русӣ мешавад. Номро дар рӯи экрани шумо. Мегзарем ба дуюм мошин. Дуюм мошин Opel Astra соли барорашаш 2005, объем 1.6, бензин, газ, кузов хэтчбек, коробка автомат, ноҳияи ҳамадонӣ. Нарх 38000 сомони тоҷикӣ. Ба русӣ 244000 рубли русӣ мешавад. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Сеюм мошини Toyota Mark II соли 1998, объем 2.2, бензин, газ, кузов седан, коробка автомат. Мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. Нарх 26500 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барораш 1995, объем мотор 1.8 литр, кузов седан, коробка передаша механик. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 20000 сомони тоҷикӣ.